ҳозир қувваи корӣ сист мебошад. Дар ҳолате ки шумо мигратсиони картаи работа қатъи вориди Россия мешавед. Салом нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав барои Федератсияи Русия эҳтиёҷ доштанаш ба қувваи корӣ дар биноҳои сохтмонӣ ва дар дигар ҷойҳо. Дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Камтарак бо диққат то охирша тамошо кунед. Нафарҳое ки бихоҳед аз ма онлайн консултатсия бигирен, савол дошта бошед, агар хоҳед қатъи суҳбат кардан, рақами WhatsApp дар рӯи экран мемонад, бинависонед ё саволтон голос кунед, гӯш кардем ҷавоб мегардонем. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар Федератсияи Русия эҳтиёҷ ба қувваи корӣ зиёд мешавад. Як таҳқиқи пойгоҳи корҳо дар Федератсияи Русия шумораи ҷойи кории холӣ зиёд шудааст, гуфтанд. Теъдоди корҷӯён коҳиш ёфтааст. Гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия айни ҳол барои тамоми биноҳои сохтмонӣ қувваи корӣ лозим мебошад. Аз ин рӯ чандин маротиба аллакай пешниҳоди авфи муҳоҷирон мекунанд, вале интизор мераванд авфи муҳоҷирон мешавад ё ин ки не. Бештар аз ҳама корхонаҳои миёна 83% ба қувваи корӣ ниёз доранд. Бештар дар кадом бахшҳо бисёртар дар Федератсияи Русия ҳозир қувваи корӣ сист мебошад ва коргар лозим мебошад. Норасоии коргар дар бахши истеҳсолӣ бештар ва дар бахши молиявиву бонкдорӣ нисбатан камтар эҳсос мешавад. Истеҳсолот 90%, нақлиёт ва логистика 89%, хидматрасонӣ 88%, технологияи иттилоотӣ 87%, сохтмону меъморӣ 82% ва дар соҳаи савдо бошад 80%. ҳамин фоизҳое ки мо номар кардем, ҳамин қадар нафарҳо бигем ки бояд ба кор дар уҷа фаъолият бикунанд. яъне 80% кам будани қувваи корӣ фикр кунем ки чӣ қадар кора қафо мебарад. Ва инчунин як намояндаи дигар дар ин ҷо қайд карда гуфт ки дар як соли оянда бояд дар Федератсияи Русия зиёда аз 1 миллион муҳоҷир ба кору фаъолият шурӯъ кунанд ва баъдан вақте ки 1 миллион муҳоҷир зиёдтар кору фаъолият шурӯъ мекунанд, қувваи кориро зиёд мекунанд, баъдан мисол ҳамин фоизҳое ки мо гуфтем мумкин аз байн биравад. дар ин бора як намояндаи Федератсияи Русия, як коршинос суханронӣ карда фикру ақидаи худро баён кард. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирем, барои аз нав кардани документҳои худтон номерошон рӯи экран мебояд. занг занед, қатишон суҳбат кунед ва дастгиритон мекунанд. одамои бовариноканд. рӯзимоҳ нависондаем. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони шумо бошад. бародари азиз, ташаккури зиёд барои хабарҳо. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. омин. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. зинда ва сарбаланд бошед. нафарҳое ки ин гуна суханҳо менависонед, аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва доимо ба хотири якдигар бояд ки хубӣ кунем, хубӣ бирасонем. дилшод нависонда. ассалому алайкум ака. ман дар Москваим работа гуфта гузаштагиам. ягон ҷода кор намекунам. 3 фарзанд дорам, даташа мехонам мактабда. яктаи дигаш ҳоли 5 солаи хонада. қатъи худам регистратсия 1 сола дорам. официална завод 2 солшид кор мекунам. шавҳарам патен налог месупорад. агар маро биқапанд, ягон штраф мекунанд ё депортатсия мекунанд, ман қатъи 3 фарзандам. 3 моҳ шид омадан ва илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. раҳмат барои хабарҳоро ба мо мерасонед. зинда ва сарбаланд бошем. дар ҳолате ки шумо мигратсиони картаи работа қатъи вориди Россия мешавед, новобаста аз ӯе ки шумо хонашинӣ мекунед ё ки фарзанд доред, бояд ки ҳатман патент гирифта шудаги бошад. ҳамин мигратсиони картаи работа қайд кардан мақсад дар иҷа уҳдадории шуморо зиёдтар мекунад ки шумо патент бигиред. так шумо вақте ки кору фаъолият карданӣ нестед, мисол бояд ки мигратсиони картаи работа нагиред. ба хотире ки агар вақти дастгир мекунанд ягон милитсия, худованд ки ҳеҷ каса дастгир накунад аввал, худованд ки ҳеҷ кас дар мушкилӣ нашавад, вақте ки дастгир мекунанд ва шумо мисол мегӯед ман кор намекунам, чӣ меган дар ҷавоб? меган ки вақти кор намекунӣ, бояд мигратсиони картаи работа нагирӣ. работа ки гирифтӣ, уҳдадори патент бикунӣ. ҳабибулло нависонда. ассалому алайкум ака. шахсоне ки донишгоҳ хондастанд дар Россия ба Тоҷикистон баргашта раванд, дар каникул онҳоро хидмат мебаранд? не, намебаранд. ҳар куҷоеда ки шумо мехонед донишгоҳ, фарқ надорад. вақте ки ба Тоҷикистон мебиёед, якта маълумотнома бигиред аз ҳамун донишгоҳи худтон, озодона биёед ба хизмат даъватон намекунам. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорумон.
Ауф чишидак, ягон хабар нест. Агар ягон хабар шава, худтон медонем ки мо видео мекунем. Агар ки дар бораи чизе видео накардем, значит ягон информация нест дар ӯ бора. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алейкум Сормон. Мегуфти ки печатҳои фалшивӣ ягон зарар доранд ё ин ки не. Бале, дар паспорт печати фалшивӣ доштан и аллакай ғайриқонунӣ марз убур кардан ба ҳисоб меравад. Як нафари дигар нависондае авфи маҳбусҳо кай мешавад, интизорем. Авфи маҳбусонам аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем, чунки дар ин бора информация нестай ва вақте ки ягон информация нашр мешавад официалӣ, баъд худо хоста бошад мо дар ӯ бораҳо гап мезанем. Ҳар чизе ки гап назадем, значит ягон информация нест дар ин бора. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Савол бошад дар комментария бинависонед ё ки дар ҳамон номери WhatsApp бинависонед. Худо хоста бошад боз ҷавоб мегардонем, видео мекунем. Зиндаду сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.